салом алейкум ба ҳама. намунаи савол масъалаҳои тест аз фанни химия барои довталабони соли 2025 ки тибқи маркази миллии тестӣ мехоҳанд дохил шаванд. дар аввал ман мегӯям ки дар фанни химия на он қадар сахт ҳастам. барои ҳамин ман як хел элементҳоро мисол реаксияҳои дар он ба амал меояд ба забони русӣ англисӣ аз ёд кардам. мисол ман саволро мегӯям, вариантро мегӯям, тамом. дар шиш меравем дигар. биё аз якум савол сар мекунем. моддаҳои мураккабро муайян кунед. малахит ва об. моддаҳои мураккабро муайян кунед. метан ва аммиак. моддаҳои мураккабро муайян кунед. об ва метан. омехтаи оҳан ва ангиштро чӣ гуна ҷудо кардан мумкин аст? бо ёрии магнит. чӣ тавр аз маҳлули обӣ хлориди натриро ҷудо намудан мумкин аст? буғронӣ кардан. омехтаи рег ва арамайдаро чӣ тавр аз ҳам ҷудо кардан мумкин аст? ба воситаи об. дар кадом қатор ҳамаи элементҳо валентнокии домӣ доранд? варианти Д. натрий, гидроген, синкум. дар кадом қатор ҳамаи элементҳо валентнокии тағйирёбандаро доранд? варианти А. феррум, купрум, сулфур. дар кадом қатор ҳамаи элементҳо валентнокии тағйирёбанда доранд? варианти С. кремний, феррум, сулфур. дар кадом қатор ҳамаи элементҳо валентнокии доимӣ доранд? варианти Б. калсий, литий, натрий. дар кадом пайваст сулфур дараҷаи олии оксидшавиро дорад? сулфати натрий. варианти С. дар кадом пайваст нитроген дараҷаи олии оксидшавиро дорад? варианти Д. нитрати натрий. дар кадом пайваст нитроген дараҷаи олии оксидшавиро дорад? нитрати калсий. варианти Б. дараҷаи оксидшавии хлорро дар перхлорити калсий муайян намоед. Б. +7. дараҷаи оксидшавии хлорро дар хлориди магний муайян намоед. варианти Д. +3. дараҷаи оксидшавии хлорро дар хлорати баррӣ муайян намоед. Б. +5. дар кадом қатор дараҷаи оксидшавии нитроген меафзояд? варианти А. дар кадом қатор дараҷаи оксидшавии нитроген меафзояд? варианти Б. дар кадом қатор дараҷаи оксидшавии нитроген меафзояд? варианти С. ҳиссаи массаи фосфорро бо фоиз дар кислотаи ортофосфат муайян кунед. варианти А. 31,6. ҳиссаи массаи манганро бо фоиз дар перманганати калий муайян кунед. варианти С. 34,8. ҳиссаи массаи нитрогенро бо фоиз дар таркиби селитраи аммонӣ ҳисоб кунед. варианти А. 35. формулаи гидрокарбонати магнийро муайян кунед. варианти А. формулаи гидроксокарбонати мис Д-ро муайян кунед. варианти Д. формулаи гидрокарбонати калсийро муайян кунед. варианти А. зичии оксиген нисбат ба кадом газ Д аст? Б. зичии сероводород H2S нисбат ба кадом газ Д аст? варианти Д. зичии SH4 метан нисбат ба кадом газ 4 аст? варианти А. мис ва сулфур дар кадом нисбати массавӣ пайваст шуда метавонанд? варианти Д. D1. оҳан ва сулфур дар кадом нисбати массавӣ пайваст шуда метавонанд? варианти Д. магний ва сулфур дар кадом нисбати массавӣ пайваст шуда метавонанд? варианти С. массаи кадом модда аз ҳама зиёдтар аст? Б. массаи кадом модда аз ҳама зиёдтар аст? Д. массаи кадом модда аз ҳама зиёдтар аст? Б. реаксияҳое ки дар натиҷаи онҳо аз ду ва ё якчанд моддаҳо як моддаи мураккаб ҳосил мешавад чӣ ном доранд?
варианти Д пайвастшавӣ. Реаксияи байни ду моддаи мураккаб, ки дар натиҷаи он моддаҳо қисмҳои таркибии худро иваз мекунанд, чӣ ном дорад? Варианти Д мубодила. Реаксияҳое, ки дар онҳо дараҷаи оксидшавии элементҳо тағйир меёбад, чӣ ном доранд? Варианти А оксиду барқароршавӣ. Дар байни кадом моддаҳо гузаштани реаксияи ҷойгирӣ имконпазир аст? Варианти С магний ва сулфати рӯҳ. Байни кадом моддаҳо реаксияи ҷойгирӣ метавонад гузарад? Варианти С оҳан ва маҳлули хлориди мис. Д. Дар байни кадом моддаҳо гузаштани реаксияи мубодила имконпазир аст? Варианти С гидроксиди калий ва нитрати оҳан. С. Реаксияи мубодиларо муайян кунед. Варианти А реаксияи ҷойгириро муайян кунед. Варианти С реаксияи пайвастшавиро муайян кунед. Варианти С реаксияе ки чунин мубодила дорад ба кадом намуд мансуб аст? С реаксияе ки чунин мубодила дорад ба кадом намуд мансуб аст? Варианти Д реаксияе ки чунин мубодила дорад ба кадом намуд мансуб аст? С реаксияи оксиду барқароршавиро муайян кунед. Д реаксияи оксиду барқароршавиро муайян кунед. Варианти А реаксияи оксиду барқароршавиро муайян кунед. Б дар кадом гурӯҳ танҳо оксидҳои асосӣ ҷойгир шудаанд? Варианти Б дар кадом қатор танҳо оксидҳои асосӣ ҷойгир шудаанд? Варианти Б табиати оксидҳо дар қатори чӣ гуна тағйир меёбад? Варианти А аз асосӣ то кислотагӣ. Формулаи намаки дучандаро муайян кунед. Варианти А формулаи намаки дучандаро муайян кунед. Варианти Б формулаи намаки дучандаро муайян кунед. Варианти Б консентратсияи ёдоводородро чанд маротиба зиёд кардан лозим аст, то ки суръати реаксияи 9 маротиба афзояд? Варианти Д С консентратсияи диоксиди азот нитрогенро чанд маротиба зиёд кардан лозим аст, то ки суръати реаксияи 4 маротиба афзояд? Варианти С Д консентратсияи диоксиди азот нитрогенро чанд маротиба зиёд кардан лозим аст, то ки суръати реаксияи 16 маротиба афзояд? Варианти С 4 агар коэффициенти ҳарорати реаксия ба 3 баробар бошад, ҳангоми баланд кардани ҳарорат аз 20 градус Цельсия то 50 градус Цельсия суръати реаксия чанд маротиба меафзояд? Варианти Б 27 агар коэффициенти ҳарорати реаксия ба 4 баробар бошад, барои 64 маротиба афзудани суръати реаксия ҳароратро чанд градус баланд бардоштан лозим аст? Варианти С 30 градус Цельсия агар коэффициенти ҳарорати реаксия ба 2 баробар бошад, барои 16 маротиба афзудани суръати реаксия ҳароратро чанд градус баланд бардоштан лозим аст? Варианти Д 40 градус Цельсия дар системаи ҳангоми иҷрои кадом амал мувозинати химиявӣ ба тарафи ҳосилшавии маҳсулоти реаксия мелағжад? Варианти А баландкунии ҳарорат дар системаи ҳангоми иҷрои кадом амал мувозинати химия ва тарафи ҳосилшавии маҳсули реаксия мелағжад? Варианти А баландкунии фишор дар системаи ҳангоми иҷрои кадом амал мувозинати химиявӣ ба тарафи ҳосилшавии маҳсули реаксия мелағжад? Варианти Б зиёдкунии консентратсияи диоксиди карбон дар системаи ҳангоми иҷрои кадом амал мувозинати химиявӣ ба тарафи моддаҳои аввала мелағжад? Варианти Б баланд кардани ҳарорат дар системаи ҳангоми иҷрои кадом амал мувозинати химиявӣ ба тарафи маҳсули реаксия мелағжад? Варианти Б кам кардани консентратсияи аммиак дар системаи ҳангоми иҷрои кадом амал мувозинати химиявӣ ба тарафи маҳсули реаксия мелағжад? Варианти Б зиёд кардани консентратсияи оксиди карбон Д ё монооксиди карбон дар атоми сухром чанд зарраи мусбатзаррят мавҷуд аст? Варианти А 24 дар ядрои атоми
адади нейтронҳо ба чанд баробар аст? Б28. Атоми чандто зарраи манфизаряд дорад? Варианти Д. 33. Молекулаи оксиди нитроген 4 чанд протон дорад? Варианти Д. 23. Молекулаи оксиди нитроген Д чанд протон дорад? Варианти Д. 15. Дар молекулаи хлориди натрий чанд электрон мавҷуд аст? Варианти Б. 28. Модели атоми элементи химиявӣ дар расм тасвиршуда ба кадом давр ва гурӯҳ мансуб аст? Даври дуюм, гурӯҳи ҳафтум А. Модели атоми элементи химиявӣ дар расм тасвиршуда ба кадом давр ва гурӯҳ мансуб аст? Даври дуюм, гурӯҳи 5А. Модели атоми элементи химиявӣ дар расм тасвиршуда ба кадом давр ва гурӯҳ мансуб аст? Даври дуюм, гурӯҳи 6А. Адади электронҳои қабати охирини электронии атоми элементеро ки дар расм тасвир ёфтааст муайян кунед. Варианти S8. Адади электронҳои қабати охирини электронии атоми элементеро ки дар расм тасвир ёфтааст муайян кунед. 6. Адади электронҳои қабати охирини электронии атоми элементеро ки дар расм тасвир ёфтааст муайян кунед. 5. Адади орбиталҳо дар P зерқабат ба чанд баробар аст? С. Адади орбиталҳо дар F зерқабат ба чанд баробар аст? 7. Адади орбиталҳо дар D зерқабат ба чанд баробар аст? 5. Конфигуратсияи электронии атоми кадом элемент дода шудааст? Оксиген. Конфигуратсияи электронии атоми кадом элемент дода шудааст? Нитроген. Конфигуратсияи электронии атоми кадом элемент дода шудааст? Фтор. Ба кадом галоген формулаи электроние ки ба анҷом мерасад мувофиқ аст? Бром. Конфигуратсияи қабати берунаи ба атоми кадом элемент мансуб аст? Сулфур. Формулаи электронии элемент бо анҷом меёбад. Рақами тартибии элементро муайян кунед. 23. Дар шароити мӯътадил атоми кадом элемент миқдори зиёдтарини электронҳои тоқро дорад? Варианти С. Нитроген. Атомҳоеро ки дар қабати берунаашон дар ҳолати асосӣ ду электрони тоқ доранд муайян кунед. Варианти Д. Карбон ва оксиген. Кадом атомҳо дар ҳолати асосӣ дар қабати берунаашон адади якхелаи электронҳои тоқ доранд? Варианти С. Литий ва натрий. Адади электронҳои кадом зарра зиёдтар мебошад? Варианти Д. Дар кадом зарра миқдори протонҳо нисбат ба электронҳо зиёдтар аст? Варианти Д. Адади электронҳои кадом зарра зиёдтар аст? Варианти А. Шумораи электронҳои кадом ионҳо баробар аст? Варианти С. Шумораи электронҳои кадом ионҳо баробар аст? Варианти С. Шумораи электронҳои кадом ионҳо баробар аст? Варианти С. Конфигуратсияи электронии иони хлор минусро муайян кунед. Варианти С. Конфигуратсияи электронии иони калсий плюсро муайян кунед. Варианти С. Конфигуратсияи электронии иони калсийро муайян кунед. Варианти С. Конфигуратсияи электронии атоми элементи хусусиятҳои металлияшон қавитар чӣ гуна анҷом дорад? Варианти Д. Конфигуратсияи электронии атоми элементи хусусияти ғайриметаллиаш қавитар чӣ гуна анҷом дорад? Варианти Б. Конфигуратсияи электронии атоми элементи хусусиятҳои металлияш қавитар чӣ гуна анҷом дорад? Варианти А. Дар қатори магний, калсий, калий чӣ зиёд мешавад? Варианти Б. Радиуси атом. Дар қатори алюминий, кремний, карбон чӣ зиёд мешавад? Варианти А. Электроманфиат. Дар қатори кремний, фосфор, нитроген чӣ кам мешавад? Варианти С. Радиуси атом. Дар кадом қатор хусусиятҳои металлии моддаҳои сода камтар мешавад? Варианти Д. Дар кадом қатор элементҳо бо зиёдшавии хусусияти металлияшон ҷойгир шудаанд? Варианти А. Дар кадом қатор элементҳо бо зиёдшавии хусусияти металлияшон ҷойгир шудаанд?
варианти Д. Дар кадом қатор элементҳо бо тартиби зиёдшавии радиуси атомҳояшон ҷойгир шудаанд? варианти А. Дар кадом қатор элементҳо бо тартиби хурдшавии радиуси атомҳояшон ҷойгир шудаанд? варианти Д. дар кадом қатор элементҳо бо зиёдшавии хусусиятҳои ғайриметаллиашон ҷойгир шудаанд? варианти С. элементи астат аз рӯйи хусусиятҳои химиявӣ ба кадом элемент аз ҳама бештар монанд аст? варианти Д. йод. элементи германӣ аз рӯйи хусусиятҳои химиявӣ ба кадом элемент аз ҳама бештар монанд аст? варианти С. кремний. элементи асмишяк аз рӯйи хусусиятҳои химиявӣ ба кадом элемент аз ҳама бештар монанд аст? варианти Д. фосфор. ҳангоми пайваст шудани атомҳое ки электроманфиати яхила доранд кадом банди химиявӣ ҳосил мешавад? варианти Д. ковалентии беқутб. дар натиҷаи пайваст шудани атомҳое ки электроманфиаташон фарқи калон доранд кадом банди химиявӣ ҳосил мешавад? варианти А. ионӣ. ҳангоми пайваст шудани атомҳое ки электроманфиаташон фарқи кам доранд кадом банди химиявӣ ҳосил мешавад? варианти А. ковалентии қутбнок. дар байни кадом атомҳо банди ионӣ ҳосил мешавад? варианти А. калсий ва хлор. дар байни кадом атомҳо банди ковалентӣ ҳосил мешавад? варианти С. карбон ва сулфур. дар байни кадом атомҳо банди ковалентӣ ҳосил мешавад? варианти С. карбон ва оксиген. дар оксиди калий кадом намуди банди химиявӣ мавҷуд аст? варианти А. ионӣ. дар фториди натрий кадом намуди банди химиявӣ мавҷуд аст? варианти А. ионӣ. дар оксиди натрий кадом намуди банди химиявӣ мавҷуд аст? дар оксиди натрий кадом намуди банди химиявӣ мавҷуд аст? варианти Б. ионӣ. дар SH4 метан кадом намуди бандҳои химиявӣ мавҷуд аст? варианти С. ковалентӣ. хайр дӯстон, насиб бошад боз дарсҳои оянд давомашро партофтан мегирем. дар канал дар плейлисти маркази миллии тестӣ аз дигар фанҳо ҳам ҳаст. шумо метавонед озодона аз он дарёфт карда хонеду барои маркази миллии тестӣ пештар тайёр шавед.